равзанаи трансферӣ наздик мешавад ва умедворем ки дастаҳо гузаришҳои нобарорро ба қайд намегиранд. Рости трансферҳо дар аввал хуб менамоянд, вале бо мурури замон мефаҳмед ки он нодуруст будааст. имрӯз дар навори худ мо дар хусуси ҳамин гуна трансферҳо суҳбат мекунем. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. аз Ромео Лавия ба Челси шурӯъ мекунем. ин гузариш барои ҳарду тараф нобарор шуд. ҷавони белгиягӣ шонси гузариш ба Ливерпулро дошт, вале ӯ Челсиро интихоб кард. акнун Ливерпул барои ҷоиза мубориза бурда истодааст ва Челси бошад 4 ғалаба кардан наметавонад. барои даста ҳам ин нобарор шуд, зеро онҳо 62 миллион евро барои Лавия сарф карданд, вале ӯ дар 4 моҳ ҳатто 1 дақиқа ба майдон набаромадааст. ҳолати Кристофер Нкунку ҳам ҳамин хел аст. Челси расман ӯро бо 60 миллион евро моҳи июл харидорӣ кард, аммо бозии якумаш дар чемпионат 5 моҳ бадтар ба қайд гирифта шуд. вақте ки бо нархи калон ҳамлагар мегиранд, мехоҳанд ки ӯ заминро аз давидан хурда кунад, на ин ки дар курсии эҳтиётӣ 5 моҳ шинад, дар ҳоле ки даста ба зур имтиёз ҷамъ дорад. аксари коршиносон бебарориҳои Челсиро дар намудани ҳамин бузингар меҳисобанд, аммо нафари дигаре ки тарки Челси карду ба Юнайтед рафт, дар ҳамин ҳолат қарор дорад. Юнайтед барои Мейсон Маунт 64 миллион евро сарф кард, вале метавонист ки ӯро чанд моҳ баъд ройгон гирад. Маунт ягон амали натиҷабахш то ҳол ба қайд нагирифтааст. дар умум 8 маротиба ба майдон баромад, вале буданаш эҳсос намешуд. қарори Маунт аз аввал хато буд, зеро аз дастаи кӯдакии худ ба рақибони асосӣ гузаштан бояд боварии комил дошта бошад ки муваффақ мешавад, аммо ҳолат чунин нашуд ва бо гузариши вақт мо шоҳид шуда истодаем ки Маунт мавқеъ дар ҳайат пайдо кардан наметавонад. натиҷа танҳо бадбинии мухлисони Челси шуду халос. хариди дигари Юнайтед ки нобарор меноманд, ин Андре Онана аст. девҳои сурх Дехеяро ронда версияи нави ӯро хостанд ки гиранд, вале дар 6 бозии Лигаи Қаҳрамонҳо 15 гол қабул карданд. рақамҳое ки шармандагӣ гуфтан дуруст мешавад. нигаред, Онана дар ҳама мусобиқот 39 гол дар 25 бозӣ сар додааст. ин натиҷае аст ки аниқ аз дарвозабони 50 миллион евро интизор нестанд. аз тарафи дигари Манчестер трансфери Йоска Гвардиол бебарор шуморида мешавад. сити ӯро дуюмин ҳимоятгари гаронтарин дар ҷаҳон карду бо нархи 90 миллион евро харидорӣ кард. ҳоло маълум шуд ки онҳо метавонистанд ин пулро барои бозингари беҳтаре сарф кунанд. ӯ ним ҳимоятгари марказие аст ки дар мавқеаш 90 миллион евро арзиш дорад, вале ба майдон барояд дастааш мағлуб мешавад. ростӣ агар сити Лапортро нигоҳ медошту Гвардиолро намехарид, ин қадар зарар намедид. хуб, нафари баъди дар ин рӯйхати мо Сандро Тонели мебошад. Ньюкасл 64 миллион евро сарф кард то ӯро ба Англия биёрад, вале медонед чӣ? баъди 12 бозӣ ӯро 10 моҳ аз майдон барои амали қаблияш дур сохтанд. Ньюкасл пушаймон аст ба фикрам, зеро пули калон доданду бозингареро 1 сол боз ба таътил равон карданд. биёед аз Англия ба Испания гузариш мекунему он ҷоро мебинем. трансфери бадвоҳимаи Арда Гюлер ба Реал Мадрид бебарор шуд. 5 моҳ мешавад ки дастаи шоҳона бо ӯ шартнома бастааст, вале як бор ҳам ба майдон набаромад. шояд гӯед ки ӯ ҳоло ҷавон аст, вале Реал боз Беллингему Брайан Диас дорад ки ҳам ҷавон ва ҳам натиҷабахшанд. кори Арда дар пойтахти Испания на он қадар хуб менамояд. мухлисони Барса, медонам шумо аз ин хурсанд шудед, вале хариди Ориол Ромеоро низ фаромӯш набояд кунед. каталониҳо Бускетси 35 соларо аз даста гусел карданду бо Ромеои 32 сола иваз намуданд ки ними ҳунари Сержиоро надорад. ин ақидаи хуб наменамуд. нокомиҳо муқобили Реал, Порту, Антверп бештар бо иллати ӯ шуд. ин трансфери нобарор шуд ва бояд ки ба кала гирифт. боз кадом гузариш ба назари шумо бебарор дар ин мавсим гашт? дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро мунтазир бошед.